навори овозхони 29 солаи тоҷик Манижаи Сангин бо суруди зани рус дар шабакаи видеои YouTube миёни 39 клипи иштирокчани намоиши имсола беш аз 8 миллион тамошобин пайдо кард ва дар байни онҳо машҳуртарин гардид. овозхони ҷавон Манижаи Сангин ба ҳайси намояндаи Россия дар озмуни Евровидения интихоб гардид. Тибқи изҳороти шабакаи якум, шабакаи видеои YouTube мувофиқати раванди овоздиҳӣ ва ҳисобкунии овозҳоро ба қоидаҳои интихоб тасдиқ кардааст. Ин овозхон тавонист аз пешсафи қаблӣ гурӯҳи сербиягӣ ки Туфон ном дорад пеш гузорад. ҳоло навори ин дастаро зиёда аз 6,5 миллион истифодабаранда тамошо кардаанд. наворҳои дигари овозхонҳоро бошад беш аз 2,5 миллион истифодабарандагон дидан намуданд. ёдовар мешавем ки озмуни байналмилалии Евровидения аз 18 то 22 май дар шаҳри Роттердами Нидерландия таҳти шиори бозшав баргузор мешавад ва иштирокчии Россия Манижаи Сангин таҳти рақами сеюм дар нимфинали аввал баромад хоҳад кард. аксбардори бритониёвӣ Кристофер Уилтон дар намоишгоҳи роҳи Абрешим таърихи зинда ки дар Лондон ташкил шудааст ба тамошобинон сайри маҷозиро дар масири роҳи Абрешим пешниҳод мекунад ва дар он манзараҳою ҷойҳои тамошобоби Тоҷикистонро низ ба омма нишон медиҳад. зикр шудааст ки ҳанӯз то пандемияи коронавирус соли 2019 аксбардори бритониёвӣ бо роҳи кӯҳнаи Абрешим аз Лондон то шаҳри Пекин 40,000 километрро тай кардааст. зиёда аз 4 моҳ ин аккос бо мошин, автобус, қатора, асп ва шутур аз 16 кишвар гузаштааст. намоишгоҳ то 16 июн идома меёбад ва дар он зиёда аз 160 акс ба намоишгоҳ гузошта шудаанд. аксҳои дар намоиш гузошташуда гуногунӣ ва фарҳанги кишварҳои воқеъ дар роҳи Абрешим, Туркманистон, Узбекистон, Тоҷикистон, Покистон, Ҳиндустон ва Чинро нишон медиҳанд. Кристофер Уилтон мехост гузаришҳоро байни кишварҳои зикршуда ва фарҳангҳои мухталифро дар аксҳо санад намуда, фарҳангҳои мухталифро биомӯзад, шабоҳат ва умумияти онҳоро кашф кунад. аксбардор инчунин изҳори умедворӣ кардааст ки корҳои ӯ метавонанд барои рушди ҳунарҳои мардумӣ дар ҷомеаи муосир мусоидат намоянд. мутаассифона аксарияти ҳунарҳои анъанавӣ бинобар истеҳсоли оммавии молҳо, афзоиши нархи ашёи хом ва ё тағйир ёфтани талабот зери хатар қарор доранд. дар натиҷа бисёре аз донишҳои вобаста ба онҳо ки дар тӯли садҳо ва ҳатто ҳазорсолаҳо аз насл ба насл интиқол меёфтанд аз байн мераванд ки ин фоҷиа аст. ин ҳунарҳо моро ба гузаштаи худ мебарад ва ба мо мегӯяд ки мо кӣ будем, изҳор дошт аксбардори бритониёвӣ. пас аз танаффуси тӯлонӣ дар Олмон ҳаёти фарҳангӣ дубора барқарор карда шуд. дар пасманзари коҳиши маҳдудиятҳои санитарӣ дар Берлин ҷашнвораи ҳунарӣ бо номи расмҳои истироҳатӣ ифтитоҳ ёфт ки ин яке аз калонтарин чорабиниҳои фарҳангӣ дар Олмон ба ҳисоб меравад. дар даҳҳо осорхонаҳо, коллексияҳои рассомон ва марказҳои намоишӣ иштирок намуда меҳмононро пас аз гузариши санҷишӣ аз бемории сироятии коронавирус ба чорабинӣ қабул мекунанд. дар шаҳри Барселонаи Испания дӯстдорони санъат ба намоишгоҳи осори рассоми нидерландӣ Мауритс Эшер даъват карда мешаванд. ташкилотчии намоишгоҳ Федерико Ҷиудичиандера қайд мекунад ки қисми зиёди корҳои Мауритс Эшер аз математика таъсири манфӣ гирифтаанд. махсусан пас аз соли 1945 вақте ки худи математикҳо ба асарҳои ӯ рӯ оварданд мушоҳида шуд. сюрреализм аввалин бор дар маркази ҳаёти фарҳангии шаҳри Перм пайдо шудааст ки дар он зиёда аз 100 асари рассоми испаниягӣ Салвадор Дали аз коллексияҳои санъати муосири Санкт-Петербург ба намоиш гузошта шудаанд. инҳо асосан графика мебошанд, аммо ҳайкалҳо аз шиша сохта шудаанд. 93-мин маросими ҷоизасупории Оскар дар соли ҷорӣ чун ҳамеша на дар кинотеатри Долби, балки дар истгоҳи роҳи оҳани Юнион Стейши Лос-Анҷелес баргузор гардид. дар он ситораҳои санъати синемо, коргардонҳо ва ҳунармандон ва дигар ниҳодҳои филмофарид ҷамъ омада буданд то шоҳиди он гарданд ки ҷоизаи асосӣ яъне Оскарро кӣ ва кадом филм ба даст меорад. филми ҳунарии коргардон Хлоя Ҷао «Замини бодиянишинон» ҳамчун беҳтарин филми сол соҳиби ҷоизаи Оскар гардид. филм аллакай ҷоизаҳои шери тиллоии ҷашнвораи Венетсия, ҷоизаи тамошобинон дар ҷашнвораи Торонто, ҷоизаи Бафта ва чанде дигарро ба даст овардааст. My mom says that you're homeless. Is that true? No, I'm not homeless.
дар маҷмӯъ ин филм ба гирифтани 230 ҷоизаҳои гуногун дастёб гардидааст. филми мазкур ҳамрадифи филмҳои беҳтарини соли 2019 ва 20 буда дар қатори чандин филмҳои беҳтарин сазовори ҷоиза гардид. иҷрокунандаи нақши асосии ин филм Фрэнсис Макдорманд номинатсияи беҳтарин ҳунарпешаи занро ба даст овард. ёдовар мешавем, ки ин чорумин ҷоизаи ба дастовардаи ҳунарманди зикргардида ба ҳисоб меравад. ман сухане барои изҳори миннатдорӣ надорам. овози ман шамшери ман аст ва шамшери ман кор аст ва ман кор карданро дӯст медорам. маҳорати воло ва малакаи нотакрори ҳунарии Энтони Хопсинг дар филми ҳунарии «Падар» падид омада аз ҷониби академикҳои кино дар номинатсияи нақши асосии мардона бо ҷоизаи Оскар қадрдонӣ карда шуд. ёдовар мешавем, ки маросими ҷоизасупории ҷоизаи Оскар аз ҷониби Академияи миллии филмҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бинобар сабаби бемории сироятии COVID-19 ба таъхир афтода буд.